дуруд дӯстони азиз, барномаи нурафкан аст. масуд ҷон, ассалому алайкум. барномаро оғоз ман мефаҳмам шумо оғоз мекардед ки ҳаминҷа вақте ки мегӯянд ки дар байни ду гул як хорҳоз як бор гар нигоҳ ки тарафа дар байни ду хор як гул нишастааст. чӣ мешавад ки бонуи азиз оғоз кардад, оқибаташ хуб мешавад хулас. яъне насиба оғоз кунад мо анҷом. не фақат шумо хафа нашавед додари азиз. барномаи нурафкан аст, меҳмони хонадонашон ва меҳмони барномаи нурафкан бошад ҷамшеди ҳалим, яке аз ҳаҷмнигорони дӯстдоштании якояки мову шумо ҳастанд. фақат салом арз мекунем ба шумо ҳамватанони азиз ва тӯли чанд лаҳзае ки бо мо ҳастед. умедворем лаҳзаҳои хуш бо шумо ҳастанд. бале дӯстон, ман боварӣ дорам ки ин навбат барномаи нурафкан хело ҳам ҷолиб ва гуворо мегузарад. чун сухан гӯямам ба ҳазур дар оғоз гапи маро буред, аллакай метарсам ки дар давоми барнома намедонам чӣ гуна мешавад. масрӯр ҷон, ту наметарсӣ, аллакай баъди сухани бонуи азиз дар ҳаяҷон омадӣ, дар ҳаяҷон мондӣ. гап надори гап гапзанӣ задан дар кор. бошад. хуб, боварӣ дорем дӯстони азиз, барнома хуб мегузарад. марҳамат, чӣ таъссурот аст дар барномаи нурафкан қарор доред шумо? саломат бошед. аз оне ки аз худи номи барномаро ки вақте аллакай тамошобини мо ки аллакай мухлис аст тамошо мекунад, як номи бисёр беҳтарин аст ки яъне нурафкан. ин худаш як дар инҷо нури ҳунар, нури санъат, нури фарҳанг, нури маданият, нури сухан. пеш аз оне ки суҳбатро оғоз кунем аз зиндагӣ, аз эҷодиёт, ман мехоҳам ки як латифаи беҳтарин ҷамшед мегӯяд, баъдан меравад. бузург фармудааст ки дониш талабу бузургӣ омӯз то бенигарад рӯзад аз рӯз. хушбахтӣ ҳамин аст ки имрӯзам гарчанде ки симоҳо яъне телевизионҳо дар ҳар як хонадон зиёд шуда бошанд, хушбахт ҳамон оилаҳое ҳастанд ки якҷо нишаста шабакаҳои тоҷикистони азизи мо тамошо мекунанд ва ҳамин ҳам ҳаст. ҳамин ҳам ҳаст. мана панҷара бинед баробар нест, яке ангушт ино 5 нафаре ҳамина бинед, ягон вақт ба ҳамдигар дидед ки оно бахилӣ карда бошанд. не ягон бахилӣ надоранд, якҷо кор мекунанд, гарчанде яке хурд, яке бузург, яке борӣ, яке ғавс бошад, не ки зиндагӣ бояд ҳамин бошад, оиладорӣ ҳамин бошад. не ки ҳама вақт дониш яъне савод дар оила лозим аст. як пирамард як писар доштааст, масалан ҳозир мактабо 11 сола буд, он вақт мактаб 10 сола буд, 13 солдар ҳамун қаҳрамони ман ки 6 беда 4-5 сол хондагӣ ҳастум ку инам мактаби ибтидоӣ як 13 сол тамом мекунад, ягон ҳарфа навишта наметавонад, хонда наметавонад. ҳатто дар бораи дигар номи худша навиштан тамоман хулас як илоҷ мекунанд, аз мактаб ҷавоб метиҳанд, аз байн чанд моҳ мегузарад, ҳамин бача гум мешавад. ин мусафир мегӯяд писари ман на хонда на навишта игҷо шуда бошад, ягонҷо хизмат бурда бошанд, хабар дода наметавонад. хай хулас чанд вақт мегузарад, яке اون وقتا چخیر خط کشون خط میبیارد مسافد میگیرد خطا دویدن رفته خونه همسایه میگه التماس بینید این بفکرن خط اون قسمی حربه یا هم بچه من کجا باشد که خط اومد همسایه میگیرن همین قدر که نگاه میکنه یک 5-6 همسایه میگه همون مرغ در پلیس گشتگی مرغاوی در لب آب یگون چه نمیفهمند با یک همسایه میگه مسافد خجالت نشه گفته بابا این خیلی وای این نوشتگی پسر شما همین معلمش اگر یه حرفی اوان میفهمید که جدای خطا میگیرد میراد مکتب میونن نزد روبر مکتب میدرو تمام معلم‌ها جمع میکنن همه خطا نظر میگذارن یگون کس یگون حرف نمیوه بعد میبینن که مسافر خجالت روبر مکتب میگه که بابا در جامعه ما همین خیلی آدمایی هستن که هم خیلی حسن خط دارن اینو دختران شما همین خطا گیرید بیمارخانه مرکزی راه و در اون میفهمن میگیره مسافر میره بیمارخانه مرکزی نزد سردکتر میره سردکتر میگیره نگاه میکنه باور کنه تمام دکترها تو نروی پاتولوگ فایرون میکنه یگون کس یگون حرف نمیوه الله که مسافر تماما خجالت داره بعد سردکتر میگه بابا گفته است ما دکترها هممون هر خیل مینویسیم در جامعه ما یگانه آدمایی که حسن خط دکترای خونده میتونن اینو دارو فروشان اپتکچو شما هم خطا گیری اپتک کرده مسافر میره بیگونی روز چه روز اپتک کردن نوبت داولنی بلند داولنی بیچاره مسافر میره خط دستش ده نوبت مثل همین نوبتش میشه وقتی داروخونه ده میزاج بسیار باشه آدم گاب میفوره همین دراز میکره خط همین خیلی کی وای دارو فروش میگیرم خیلی نگاه میکنه میگه بابا این داروی شو در خطای میشه ولی آوردگی نیست
تشکر زیاد برای چنین یک لطیفه خیلی هم لطیفه بود، بله. جالب و زیبا. و بیاید اکنون از آن دوره قصه کنید که چگونه قدم های نخستین خود را ماندید و تا امروز همچون جمشید حلیم شناخته شدید. саломат бошед. Ман аз ҳамин даврае ки сари ақл ҳастам болои саҳнат ҳастам. аз давраи мактабхонӣ, аз давраи мо лагерҳои пионерӣ буд. ҳатто ҳамин як ҳозир ба хотир мерасад, агар ҳамун шайпур ҳаст ку мена ҳозир майдона фикр кинед ҳозир ҳамин ман аз оне ки ҳамин саҳната дӯст медорам, ҳамин мактабда шайпурнавоз набуд, ҳамина як илоҷ кара ёд гирифтам. ҳозир ман мефаҳмам ки ту беақл наход ту ҳамин як стадионам менавохти охи бамбарба бод ҳозир вай агар як шайпур боша ман нишон диҳам вай лавои хали ҳамин як стадиони калонда ман шайпур мевохтам. хулос аз ҳамун давраи сари ақл ҳастам, ман ҳамин дӯст медоштам. фақат ман устодое тамошо мекардам. кас монеъ нашуд ки биё беҳтараш паҳлавон мешавӣ ягон касби дигарро интихоб мекунӣ? не барости вақти мо донишкадаи ҳунарҳои зебоам вақти хел ном кардан хай донишкадаи саҳнат омадам, яке бора вақти қабули ҳуҷҷат будам ва аввал меспорди 16 абутурин як кас ба рост меомад, ман шӯъбаи вақти актёрида дуромадам кани ҳозир ман гуфт пианино зер мекунам, ман ҳаҷ ман вақт пианино дар куҷо дар деҳа фақат бели рояла тамошо карда будем. баъд гуфт ки ман ҳозир ҳамин тугмачаи пианино зер мекунам, шумо агӯед. ҳамун муаллим шиштаги ачки мондаги айнак ҳам хиб тугмачаи зер ка ба ман бо нафас тамом меша мебинем ки се бора ан гуфтам ки дидед писанам ана ҳаҷва бинед накун дидед овози шумо намерасад. баъд фикр кардам баъди донишкада дохил шудам мебинам вай уҷа педал дошта вай пианина вақти иҷа зер мекунӣ педала зар мекунӣ зер мекунӣ ва дига гуфтам истам мошу се бора гуфт овози шумо намерасад. ин як бор афтондам. баъд хушбахтона инам нақс шуд ки мо рафта омӯзишгоҳи маданӣ маърифатӣ ноҳияи рӯдакӣ имрӯз он вақт ноҳияи лелин буд, ҳамунҷода теорияи санъата ба дараҷаи олиш аз онҷа мо омӯхтем. баъд омада аз соли 92 дар донишкадаи санъат дохил шудем. устод ҳошим гадоев дар соҳаи ҳунар яъне маҳорати актёрӣ устоди мо буданд. 4 сол моро дарс гуфтанд хушбахтона ва ҳамаи устодаи азиз ки масалан то имрӯз бо мо ҳастанд ҳамкорӣ мекунем. барои ҷавонои азизи мо ҳар чи худо шуморо додааст дар ин давраи соҳибистиқлолии ҷумҳурии азизи мо озодтарин шахсиятҳое ҳастанд ки бо забони модарӣ озод ҳарф мегӯяд. дар он давро ҳатто дар бисёр ҷойҳо намемонданд ки бо забони тоҷикӣ гап занӣ. имрӯзи хушбахтият барои омӯзам бояд. дуруст аст. ва имрӯз шуморо мухлисон бинандаҳо ҳамчун ҳаҷнигор мешиносанд ва шумо хатм яъне таҳсил кардед, таҳсил карда яъне ҳунари актёрӣ ҳастед. умуман дар дигар жанр бори ҳам худро санҷидаед? чаро не. ман ҳам ҳунари актёрӣ дорам диплом, ҳам ҳунари режиссёрӣ. мо аввалин шахсиятҳое ҳастем ки дар шӯъбаи коргаронӣ чорабинии оммавӣ бо дипломи сурх хатм кардагем. аввалин ин факултет вақт кушода шуд мо донишҷӯ шудем ва ба ҳол ҳаст. масалан жанри агар шумо аз жанри юмор яъне ҳаҷв дар назар доред дигар масалан шуморо ягон коргардон дар жанри фоҷиа даъват кунад? бале, як филме ки моро даъват карданд модар ва ҳамин вақте ки номи филма гуфтам, ман аввал гуфтам ки устод қулбон омида ки шумо чӣ хел филм мегиред. ҳамин вақте ки номи филма гуфтам, ман дигар дар бораи он фикр накардам ки ман дар онҷа чӣ нақш дорам, чӣ бозӣ мекунам. ман гуфтам ман розӣ. ва хушбахтона ман як чида ҳайронам ки ҳамин куҷои ман мерам аввал барои ман роли девонае метиҳам. аз ҳамун давраи кӯдакӣ ман ҳамин кали зирак бои золим ҳамин девона ҳатто институтам якум бор ҳамин кадушоя бозӣ кардагим хел асара ҳамин даъват кардам. ман ҳамин як бачаи сода ки модараша гум кардааст ва вақти ҳезумда меравад модар надорад, ҳамин вақта як гург модара вай мекунад ҳамла мекунад ва ҷар шуда омада ҳамун бағали ҳамун қаҳрамоне ки ман бозӣ мекунам ҳамонда мезанад ҳезум гирида. ва шумо худоро шукрона мекунед ба шумо модар додааст. бале. ин эпизодро мо дар дидем. нақши фоҷиа низ бозам дар шумо нақши девона буд. ҳозир мардум аслан барои ҳамаи тамоми ҳунармандои рӯи дунё масалан чорчӯбаи санъат ин шекспир аст ки масалан санъатро ба чорчӯба даровардааст. аз ҳама вазминтаринаш барои актёр ҳунарманд офаридани роли ҳаҷв аст, комедия аст дар рӯи дунё. барои он ки гарчанде душвор ки аст фоҷиа аст, душвор аст, аз ҳама офаридани ин душвор аст, чунки бисёр нозукии худа дорад.
ва анамун саҳнаҳои лаҳзаҳои гуворо ки шумо онҷо нақш меофаред шудааст саҳнае ки худи шумо нависта бошед ё идеяи худи шумо бошед? бале ҳаст, уҷа бисёр аст. Бале. бисёр саҳнаҳое ҳаст ки масалан мешавад хеле яке илҳом мебиёрад. ҳамин саҳнаҳоро шумо аз куҷо мегиред? яъне тахайюл خیلی тахайюл حیات این خودش مردمی ما مردمی من گفتم که هنرمند است همین یک قصه نقل میکنن که باور کنی آدم خیلی نگاه کنید مثلا هست جانورا لطیفه ها هست ضرب المثل ها مثلا خوشبختانه در هر ژانر در هر یک ساحه ما نویسنده داریم اینقدر ما بزرگ هستیم بزرگا داریم در حجم هم داریم نه استاد عبید زاکنی مثلا ببینید چقدر اینا خروز تنها میموند деҳа дар худаш тоқа файрод мекунад ҳозир баъзе хурӯзо бинед нимрӯз инам файрод мекунад мебинад тоқа ба оҳиста оҳиста кофта чӣ гап бошад ин мурғо гӯшта шуда мебиё маркази шаҳр хурӯз маркази шаҳр мебиё яке мебинад грил тоб намехӯрад вай грил пухта истодан хе нигоҳ мекунад мега мурғое дар деҳа дифтааст мардум дига тухми хонагӣ намеён шумо дар инҷа карусел сувор мешаванд яъне шумо мушоҳидакор ҳастед ба фикрам ҳар чизе мебинед аллакай ба ҳаҷму ташбеҳ медиҳед. бале дуруст аст ва агар аз шумо як хоҳиш кунам агар имконият шавад як саҳна агар тавонед барои мухлисон пешкаш кунед имрӯзҳо агар дида бошед муд шудааст байни духтарҳо ана ҳамин қадар латтаро гирди сар метобонанд вақте аз роҳ мегузарам онҳоро мебинам мегӯям офарини ин скала ки чӣ хел ин гардан ин каларо қапида меистад ки сар хам намешавад ана ҳамин қадар румолҳоро тоб метиҳанд гирди сар мешавад ки мисли модарони ваё бо унҷа чиам дорам наушник дорам масалан имрӯз агар аз спутник тамоми дунё тамошо кунӣ имрӯза ҷавонаи мо баъзе мебинӣ роҳ мегаранд пеш агар як гапи зиёдӣ мезадӣ мегузашти хе нигоҳ мекунӣ девона чи ё салом намедодӣ имрӯз ин чизо ба хайр ки салом наметиҳанд як вақте ки салом шуд унҷа баракат унҷа муҳаббат мешавад баъд ҳамин ҳозир аҳамияти тамоми ҷавонои мо дар гӯшаш ҳам науши мондаи раҳ мегарад дуруст аст як ҷавон як духтарак ҳар бего вай мебиромадааст сагаша мегирифтааст одамизод чӣ хел пишак саг ин чизо қати майл дорад саги хушрӯ доштааст овчарка ҳар бега вай барои масалан атроф хай берун да биромада як бача мебинад ошиқ мешавад аку имрӯза ошиқое донад пеш ҳама ин нигоҳ қати буд филмҳои индиска тамошо кардам хе нигоҳ мекард мерафт тамом ҳамин хаёл ким куҷо мерава ҳозир ин бачаам ҳар бори духтар ки бирояд ҳамин мебиромада рӯ ба рӯ хона болои ошиёно ҳар бечора ҳам чанд соате ки гарда идаба бо пага ҳамин хел як ҳафта баъд ҳамо як ҳафта гузаштааст ин дафъа бегони духтар биромадааст ҳамо даҳани сагша скотч петур скотч то нахкам кара қатиш бай бача ё духтари зебо ман нафаҳмидим тоба куштаними сага не ту чӣ гуфта ин даҳани сага иқа скотч қати басти гуфта охи ҳамин даҳани сагам ранги даҳани ту шалақ нашавад яъне имрӯз аз аввали барнома то охир ба фикрам механдем ва ҳатто барнома шумо охир надорад хуб имрӯз не медонед дар зиндагӣ шумо чӣ гуна ҳастед ҳамин гуна хонаводаро механдонед ва ё ба шӯхиҳои шумо аллакай намехандонед бародар ва ё мара механдонад механдонед ва ё механдонад мара аку зиндагӣ маҷмуаю бешу камӣ саршабе дар осмон маҳтоб нест ҳамамон медонем зиндагӣ дар гуфтан як сода аст хело пастию баландие дорад ҳамин зиндагӣ худаш ҳамаш омӯзиш аст фақат баъзеҳо ба баҳона мекунад оз гуфтам ку ноқобил ки бошад ча баҳона мекунед хуб дар тамоми мавзӯъ шумо латифа медонед ба фикрам латифа аз ҳазорам зиёд аст дар бораи журналистон медонед рӯзноманигорҳо чаро шумо махсус дар бораи журналистон гуфтед худро масхара карданист нафаҳмидам дар бораи рӯзноманигорҳо дар бораи рӯзноманигор журналистҳо гуфтеда кадомша гуфтан нақстар бошад шумо худатон дар назар доред не фақат ман не фақат масрур зеро худаш хоҳиш кард ҳаст масрур шуд неки аслан занои мо бисёр гап намезананд кохе медонед ку занои мо бисёр гап намезананд барои ман шумо гуфтам аввал оғоз кунед вана масалан дар як рӯи
як гӯшаи дунё конкурс шудааст аз намояндаи тамоми занҳо гуфтиянд ки даъват кардем гуфта аз намояндаи кадом миллате ки агар занҳо хомӯш иштатонанд ҷои аввал аз зони аввал аз тоҷикон рафтиянд ҷои охира гирифта омадиянд тоқат намекард агар ду кас ҷой шавад ду зан се зан таги як хонаи болоошиёна ҳозир бисёр бисёр мешинанд ҷонон ку охи ғайбатча мегӯяд суҳбатча мешад чӣ мешад баъд мешинанд якташ мега вой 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 гуфтааст хайрият мо дар ошхона ховонестем ки дугона чӣ ба ҳам гуфта шавҳари ман хирург ҳамин шаб ними шаб мешад хобаш мебарад бо ҳамун кори оператсия сар мекунад мехезад ҳамин то корча намегирад агар мо дар ошхона хов мебудем ман лах лах мешудам ҳамидед баъд гуфтааст дуюмиш гуфтааст вай офарини ман чӣ ба ҳамин гӯшҳои мана бини гуфтааст пахто шиктем чӣ бош ту гӯшо пахта чӣ бош хез шуда бовар гуфтем шавҳари ман гуфта журналист масрурҷон гуфтааст ҳамин хел гапи мезанад ки ҳарчи дарам намоиш мегардад сарто бига бошав то заравра такрор мекард сеюмиш гуфта ҳеҷ гап надора гуфта офарини ман гуфта чӣ ба гуфта ман ҳамин зимистон 3 бор муолиҷа кардам гурдоя шушад чӣ ба шавҳари ман гуфта машрутка чӣ ҳамин нав ҳамин ҷога зимистон ҳамин нав гарм меша ки яке сар меша курпара мебардорад саховат садбаг аэропорт ваҳдат душанбе қурғонтепа ман ҳамин варақро менигарам аз рақами 1 то 17 навишта шудааст мавзӯи латифаҳои шумо ва инҷо хеле зиёданд ва фикрам ки то инҳоро яъне қисса мекунем ки барнома ба охир мерасад биё беҳтараш савол намедиҳем аз як шурӯъ мекунем ки васфи чӣ боз беҳтараш барномаро як соли идома медиҳем ой пуштуш даст инҷо ҳаст саломат бошед албатта гирду атроф муҳит хуб дар муҳит инсонҳои аҷиб хело ҳам зиёданд будан шахсон ман ягон мухлисе ки шуморо гӯем бо суолҳои худ шояд ба дили шумо зада бошад як латифа гӯ ё моро як хандон ҳамин гуна шахсот вомехӯред зиёд вомехӯред ин хеле хай вазъият мешавад лекин мо бояд аз як чи ҳеҷ вақт бояд хафа набошем ки тамошобини мо ҳам чанд нав тамошобинанд ҳаст тамошобине ки зоҳиран тамошо мекунад ҳаст ботинан яъне аз ӯ дарки маънӣ мекунанд ҳастанд ки ҳам хеле тамошо мекунанд масалан ози ҳама гапи мо оғози мо дар ин бораи савод буд ақл буд аз и чи хафа шудан дар кор нест ҳаст дуруст қайд кардед ки як хеле ҳаст ки ягон чӣ намеги хандем ё ягон вай намекунӣ ё масқарабозӣ намекунӣ ё хеле ҳар ҳамин соҳаи ҳаҷм ҳамин вайш бисёр аст аз ҳамун давраҳои пеш то чорчӯба даровардан ҳар нав ном мебурданд охи масқарабоз ном мебурданд ҳаҷнигор ва ғайра ва ғайра бале ва шакли дурусташ ба фикри шумо кадом аст дар мо ҳамин ҳаҷнигораш ҳаҷнавис аст ҳаҷнигор аст акун актёр ин забони асоси театрӣ шуд актёр аст масалан актёри масакавӣ масалан масалан комедия мегӯянд дар забони не ки тамоми дунё дами комедия аст яъне ҳаҷро комедия мегӯянд юмор аст яъне зери ҳар як шӯхии шумо яъне ҳақиқат ҳаст ҳақиқат ҳаст лекин мебоист ки имрӯз ки мо симо дорем ба имрӯза масалан бо даъвати шумо ки дар инҷа ният кунем ки мо бояд имрӯз дер накарда аллакай ба филмҳои хурди ҳаҷвӣ бояд оғоз кунем сар бале айни муддаост пас шумо имкон доред ҳунар доред мусиқиҳои хеле бой дорем хеле мусиқиҳое дорем ки агар мо онҳоро хоҳем ки дар хуни миллати мо фарзанди мо ҳаҷви мо бо он мусиқиҳо навозишҳои халқӣ хеле зиёд дорем дар бойгони радио телевизиони мо ки инҳоро бояд дар саҳнаҳо истифода барем мана масалан устод шодравон усто масто оғоз карданд бинед аллакай бо забони русӣ онҳо мехонданд мусиқӣ истифода мебурданд техника мана масалан дар лаҳзаҳои гуворон хеле хуб мисол ин чиза мо оғоз карда будем акнун вақти он расидааст ки мо бояд барои тамошобини худ инам хеле чизҳои хубе ҳаст ки онҳоро бояд ба филмҳои хурди ҳаҷвӣ бо мана ташаббусу дастгирии симоу садо пешкаши тамошобино гардонем шумо ку яъне аз мактаби коргардонӣ гузаштаед ва худи шумо гуфтед ки яъне дипломи сурх доред шояд худи шумо дигар коргардонҳоро интизор намешаведу сценария пешниҳод мекунед ё ин ки идеяҳои худро пешниҳод мекунед ба телевизиони синамо якҷо ҳамкорӣ мекунем инҷа бисёр ҷавонҳои имрӯзаи мо ки филм гирифтада ман хурсанд мешавам
чунки мо худмон як табиати хело бой дорем дар хориҷа ҳамаи ин нурро бо воситаи техника мекунанд а вақте ки мо тамошо кунем агар тамошо зеҳни тез дошта бошем мода зинда аст да хушбахти ҳамин аст ки гулашам зинда аст обашам ҳамаш аст да барои мо аст агар шуморо тамоман аз дигар профил гӯем яъне як нақши ҷиддие ки ба шумо мувофиқ набошад намедонам ё шояд мувофиқ бошад ба гуфти худатон даъват кунанд шумо чӣ мегӯед умуман ҳаҷв набошад як нақши ҷиддӣ фарқ надорад чунки дар ҳамун теория актёр ҳаст ки актёри ҳамин пластилин аст яъне ӯро бо кадом тарафи чизе ки масалан коргардон ё ҳамун асар ё ҳамун қаҳрамон бошад ӯ бояд монанди ҳамун сохта шавад сохта шавад яъне ҳар навъе ки ӯро метавонанд бисозанд бале бале ӯ ягон вай надорад вақти боварӣ кардад яъне ӯ шахсияте ки аз ҳар як асара саҳнара коргардон яъне ин масалан драматург менависад бо нигоҳи худаш диди худаш не ки коргардон ӯро бо нигоҳи худ мебинад қаҳрамони худаша меёбад яъне аз ҳамун ту боварӣ ҳаст ки масалан вақти даъват мекунанд рола метиҳанд аллакай бояд ҳар як кас шукр кунад ки яъне ба ту боварӣ карда амина даъват кардан додаанд яъне худи шумо ба ғайр аз оне ки ҳаҷв набошад дар кадом яъне нақшҳоро яъне шояд нақши марди ганда ё марди хуб дар нақшҳои ҷиддӣ чӣ нақшҳоро орзу доред бибозед дар филмҳо саломат бошед аку ҳамеша ҳамин некгӯӣ нек мебиёяд ҳамин қаҳрамони манфию мусбат ҳамаш ба мақсад якта аст яъне ҳамун нуқтаи ба мақсад мерасондагӣ аст ҳамун мақсад чи аст ки тарбия аст ва барои оила аст барои ҷаҳон аст барои ҷомеа аст барои забон аст ӯ ба ҳамуҷа мерасонад бози масалан ҳама забони англисӣ вай мекунам меомӯзанд ҷавонои мо бисёр масалан омӯхтани забони хориҷӣ бисёр як хушбахтӣ аст як ҷавон ба дараҷаи падару модараш давлатманд вақте ки бошад маблағ ҷонон ки хондан охе ҳамара мехонад не ки аз ҳамун дарси вая намехонад компютера намехонад не ки модар ҳамеша синаи раҳм пуштӣ мегирад намегӯяд падараша ки ҳамин нахонда истодааст вай 5 сол буд мекунад дипломи беҳтарина мегирад не ки компютера иштирок намекунад баъд вақте ки кор кардам дар кор амал да гузаштан дар кор анаку ин вақт модар да вазбин гуноҳа пӯшонда буд вая мебарад ҷои махсус мактаб да мемонад аз ҳамун ҷо мегризад дара зада шикаста ҳамуда наздик мешавад худи ҳамун касали вай бори мегузара гуфта вабо бори ин гап падар да мерасад падар аку қавоқои гирондагӣ оз гуфта ки оилада чӣ хел вақти зур биёяд ҳаст ко ки чӣ мешӣ асари шекспира меҷиқи дига қавоқи гирондагӣ падар файрод мекунад чӣ гап чӣ хел гуфтааст шармандагӣ гуфтааст ту обрӯи мара мерезонӣ қадар одам хизмат кардам дар ҷомеа фарзанди ман шуда гуфтай ту наход ман донам ки ту забона намедонӣ ту вай немисӣ медонӣ франсузӣ медонӣ португалӣ медонӣ вай медонӣ ҳамара медонӣ гуфтай медонам ту барои чӣ гуфтааст аз дарси компютер набошам мегрезӣ ба гуфтааст падарҷон ман ҳам як гапа ростшагӯ чӣ намегӣ гуфтай не гап зан ростшагӯ чӣ намегӯм гуфтааст ман аз ҳамун метарсам ки вақте ҳамун компютера яъне ҳамун вай мекунам дар мегиронам фаъол мекунам мабодо ҳамин ки фаъол шавад яке ҳамун компютер агар гуфтай медона ки ман забони модари ман намедонам ман шаҳр медонам яъне зери ин шӯхӣ ҳам як чиз буд ҳақиқат буд автобусҳои мо дар кадом ҳолат буданд тиризҳои майдак пури одам ҳеҷ чира намедидӣ торикистон хонда намедидӣ мана як илоҷи када мехонданд ҳозир дар автобусҳои мо хушбахтона кондисионер равшанӣ тиризҳои калон ҳама чи асту ҳама фақат як чи бо ҳамун вай боз вайфай мондаги телефон бо ҳамун вайфай бо ҳамун бозӣ ин барои ҳаминам яъне технология моро ба куҷо мебарад ба андешаи шумо ба қафо ё пеш не аку бо технология пеш рафтан хуб лекин вақте ки масалан дар суҳбати баъзе ҷавонои мо мешидӣ ва ё аломатҳои китобатия намедонанд дар аломати баёну вергулу нуқтаву ин чизоро ё ки навиштан исми хосу мебинем кохи ман ҳам як вай дорам ки хосияте дорам ки ҳамон куҷо як ёша ҷавона бинам бо ӯ даро ҳамсуҳбат мешавам ман медонам ки ҷамшеди ҳалим ҳар куҷое раванд ҳеҷ гоҳ дасти холӣ намеран ҳама вақт яъне
латифаҳояш омода аст, ҳазлу шӯхиҳояш ҳама вақт ҳунари хешро бо худ мебаранд. Беҳтарин дастовези ҳунарманд ин ҳунар аст. як бача ҳамин дар кӯча ҳаст ку хубаш аст беодоб да асоси беодоб нагирад мумкин ай тарбия қафу мондагӣ аст. имрӯз як маҳсули дигар барои падару модар ҳаст ку дар души ҳарати мо ки бояд фарзандаеро тарбия кунӣ. ҳар нафаре ки аз аму кӯча мегузашта ба озор медодай. ҳова ҷонварай хо инсонай паррандай рагат ки қати даррандай чарандай бетарбия будааст. якта саг ҳамун кӯчада ҳамун гӯш намекардааст ҳамун бачарада. баъд ҳамада сиёсат ҳаст, ҳама аз ӯ мегирезанд, ҳамун саг не. баъд як вақтҳое ҳама пеши табибу фолбиню ҳамин чизо мерафтанд ва кадом ҷураш бо рафиқаш буда гуфта ту ҳам рав ҳамун пеши табибай фолбинай рав я навиштаҷот гир фаҳмидӣ тамом ҳамин сага саг чӣ хела охи сага вақте ки то нарасӣ мор саг ин чизо намегазанд ва ҳамин сага зӯрӣ мекунад тарафуш саг зӯрӣ мекунад баъд мерад пешам хая табиб ана мега ки мебина рангро аз ҳоли дил дора нишон чӣ хизмат чӣ да омадӣ ба мега ки ҳамун маҳаллаи мода кӯчаи мода ҳама ма метарса ҳами я сага кам ғам метия ҳамадая навиштаҷоти саг мара ҳечи нагӯва шуд мегирад менависад калон қоғоза ма бар мега ҳамина секунҷа ку ҷилка ҳамҷа кашол ку тамом саг пачақ мебиё пага воима мекуна бо ҳамҷа кашол мекуна мебиё ба пеш саг мегузарад сагам хая нигоҳ мекуна ҳечи намега аз ӯ тараф мебиё бо сагам хая нигоҳ мекуна ҳечи намега мега оҳо бақувват буда ина бошам як чӯба мегирам ба ҳамин сага тарафуш халахала мекунам ва саг ҳайвон охи ва кадом вақт девона мешавам вақт мехеза қати ҳамун навиштаҷотш мегира мехояд ангала метияша ба мегирам мега ю қатва чӣ набудай табибай чие мега ҷолдугарай навиштаҷоти сахт набудай пеши дигариш мера қаҳр мекуна бо дигар тараф мегира дастушда мера медурова мега чӣ да омадӣ мегӯям ман пеши ҳамун фалони рафтум гуфтум я саг ғам метия я навиштаҷот навиштаг рафтум ҳамун саг бо хоид ма ҳамира намехони ҳамҷа чӣ навиштагай мегирад мекушояд табиб нигоҳ мекунад ки ба ҳарфҳои калон калон навиштагае ки пеши саг нарав ки саг мегазата мегӯяд дар дар ба коми дил расидан мушкил дар дар ба коми дил расидан мушкил аз нокасу кас гап шунидан мушкил ногаҳ агар саге газад пои туро баргаштану пои саг газидан мушкил. умуман шумо дар ҳама мавзӯъ қариб ки латифа медонед ва саҳнаҳои ҳаҷвӣ доред. Шудааст лаҳзае ки ягон нафар бар латифаҳои шумо ба ҳар як латифаи шумо ҷавоб гуфта бошад ва шумо ба ӯ аҳсан хонда бошед? ҳаст ҳамин гуна нафарон? чӣ гӯям акнун яъне шумо хеле фаъол ҳастед. ман дар бисёр чорабиниҳо дидам. саломат бошед. аслан бисёр ҷавоное ҳастанд ки бисёр завқи баланд доранд ӯро мефаҳманд чунки ман ҳамихе будам ман бисёр дар ҳамин соҳаи худам масалан бисёр мубориза бурдагиам ҳар ҷо рафтам наистодам пеши ин устод рафтам ӯ рафтам хушбахтона омадем бо устод охирон мана масалан як бо охирӣ бо устод холмурод сидиқ насриддин нуруддин гулбе шуд барномаи лаҳзаҳои города масалан фаъол шудем ҳастанд ман мефаҳмам имрӯз фақат барои мо як баъза лозим чӣ хеле ки масалан намедонам як махсус студия лозим аст ё ки масалан як ҷое лозим ки мо ин ҷавонҳоро ҷамъ кунем ё ки масалан имрӯз дар тамоми шабакаҳои дунё фақат як чиз аст конкурс беҳтарин дорбоза мебинӣ унҷа бозӣ дорад чизи оддӣ не аловбозша мебинӣ бозӣ дорад сухандонша мебинӣ гап задааст шердонша мебинӣ ҳаҷнигорша мебинӣ ҳазорҳо баромад дорад сурудҳои ҳаҷвия мебинӣ қадар месаранд ҳозир хушбахтона мо бояд даст имрӯз фарду дер накарда аз паи ҳамин бошем ки ҷавоное ки завқманд ҳастанд масалан донишҷӯёне ҳастанд ки фаъол ҳастанд инҳоро сарҷамъ карда ҳастанд фақат чӣ гӯям вақти ҳамин халта як зеб дорад ки вай бор дошта бошад даста фикр кунед сумки холия гири чӣ хел роҳ меравӣ ина як меҳмон як рафиқи ҳамхизматша кофтарӣ меравад одам бекор монад баъд ҳар корда як ҷо бояд ҷонта каш кунад хона вақвақ бисёр мешавад хела деҳаи дурдаст меравад хела деҳаи дурдаст меравад хонаи ҳамун дӯсташа меёбад
ана аку диго ку фели тоҷика ҷои ба ҳазраё чӣ хирай болиштоко баланд курпачо мулоим ҳамин як паҳлу мезанад дига як ҳафта намеҷумад ай сухай бечора соҳибхоназан охи пухту паз ҷананг баланг шишон холӣ шуда рафсодаӣ боша ҳамин дига меҳмон дар бади соҳиби хонаам мезанад дар бади соҳибхоназанам ҳамин як вақт далнё сухтагам хе болои дара нигоҳ мекунанд дар назараш ҳарфам хеле беҷир метованд баам хе мегардад сини ҳамун соҳиби хона ҷураш мегӯяд е ҷура дар ҳамун болои дари меҳмонхона чӣ навиштагиай и дар болои дари меҳмонхона навишта шуда будааст ки шуд мунаввар аз қудуми дӯстон кошонаам хона фонус асту меҳмон шаму ман парвонаам ай соҳиби хона и шеъра мемонаву худаш ҷонаш ҳаминҷа омадагӣ буша дар берун вақт гуфтае ки дар болои дари ман навиштагие ки шуд хуни ҷигар аз қудуми меҳмон соҳибхонаам хона оғул асту меҳмон гов ман кунҷолаам. имрӯз ҳаҷви тоҷик аз нигоҳи шумо чӣ гуна аст дар кадом сатҳ аст чун ҳаҷвинигор ҳастед солиёни зиёд шуд рӯи саҳна ҳастед шумо ҳозир мо дар ҳамун мавзӯе ки гуфтем ки устодои мо ҳазорҳо дар театрҳо кор мекунанд имрӯз масалан онҳо пири кор ҳастанд бояд мебоист ки сарҷам бошем мана масалан рӯзи 1 апрел дар студияи тоҷикистон даъват кардан рӯзи ханда ҳаҷнигороя фақат ман вақте омадам дар онҷа як нафар устод шитагианд дуюм нафар ман шудам фаҳмидед ман масалан ҳис кардам аллакай ки вақте дар рӯзи ханда мегӯему ин қадар ҳаҷнигору ҳеҷ кира намебинӣ сатҳ чӣ мешавад ба вазъияту чӣ мешавад ба фикри шумо мебоисти имрӯз сарҷамӣ дере накарда дар кор аст яъне на он қадар барои хонадони мо ханда лозим аст интизор мешавем яъне мо тамошобина бояд қонеъ кунем токе масалан онҳо диск мехаранд токе филми бегона мехаранд тамошо мекунанд баъд аку чизи бегона як бор вай дорад як бор як кайфияти тамошо дорад ва як бор ҳаловат мебахшад дуюм бор намебахшад не ки ҳаҷви мо як ҳаҷве аст ки мумкин садҳо маротиба мебинӣ ина масалан ҳама марҳамат тоиқа сола филмҳое тамошо кунед 1000 бор ҳамин филмҳои тоҷикӣ бинед 1000 борда бо як моҳияти худро дорад аз шумо махсусан кадом ҳаҷвинигорони тоҷикро меписандед ман ҳамаи ҳаҷвинигорро меписандам ҷавоноам меписандам чунки соҳаи мо аст ҳар кас агар соҳаша дӯст надорад написандад аллакай худаш ҳеҷ чиз аст намедонад намефаҳмад баъд аз оне ки масалан номбар кунӣ ҳар як устоди мо ҳар як ҳаҷнигори мо ҳар як актёри мо ба худаш як хосияти хос дорад кира ҳозир ба кӣ монанд мекунӣ ина марҳамат дар оянда нақшаҳо чӣ гуна аст ва ниятҳо чӣ гуна аст ҳамеша нияти инсон гуфтем бояд нек бошад ҳамватано дорам хонатон обод бошад саломат бошед дар лаби шумоам доимам хе ханда бошад хеле ҳам як нияти хуб кардед ки филмҳои ҳаҷвӣ зиёд шавад ма боварӣ дорем ки минбаъд мухлисон шуморо на танҳо дар саҳнаҳои ҳаҷвӣ на танҳо дар саҳнаҳои лаҳзаи горо инчунин мебинанд дар филмҳои ҳаҷвӣ пурраметра албатта ин нияти хуб аст иқдоми хуб аст мо умедворем ва барои шумо пеш аз ҳама сипос мекунем ки даъвати моро пазируфтед ва бо ҳузури худ ин кошонаро гӯем ки рангин намудед хеле ҳам зебо намудед сипосгузорем ва барои шумо барор комёбӣ мехоҳем дар корҳоятон бале ва аз шумо низ бинандаҳои азиз сипосгузор ҳастем ки тӯли чанд лаҳза бо мо будед ва моро ҳамроҳӣ намудед хайр тансияту хонобод бошед.